вақте ки аз ягон минтақаи ҷумҳуриямон нигораи худ экспонат пайдо мегардад, барои муайян намудани давраи таърихи он саҳми бостоншиносон хело назаррас аст. салом арз медорем ба шумо тамошобинони шабакаи баҳористон. барномаи навбатии касби ман аст. манзури шумо. ба дар чанд лаҳза қаҳрамони барномаро ба шумо муаррифӣ мекунем. абдулло шарипов 11 марти соли 1985 дар ноҳияи файзобод ба дунё омадааст. баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёна соли 2003 ба коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Садриддин Айнӣ шаҳри Душанбе ҳуҷҷат месупорад ва баъд аз хатми он барои сайқал додани дониш ва гирифтани маълумоти олии пурра маротибаи дуюм ҳуҷҷатҳояшро ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон факултети таърих супорида онро соли 2012 бо муваффақият хатм менамояд. тӯли 3 сол ҳамчун аспиранти Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил намуда, айни ҳол дар Институти таърихи бостоншиносӣ мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш дар шуъбаи бостоншиносӣ фаъолияти худро идома дода истодааст. шахси ором, бо таҷриба ва хоксор аст. хуб, мегуфтед ки таърихи илми бостоншиносӣ ба кадом аср рост меояд? илми бостоншиносӣ ин замонои қадим мардуме ки бисёр олатҳои меҳнате ки дарёфт мекарданд, махсусан олатҳои сангиро фикр мекарданд ки ин ҳамчун талисман истифода карда шудааст. умуман асри 19 ин ҳамчун илм шинохта шудааст. асрои 19 яке аз нигаҳбонҳои осорхонаи бостонии датски ки дар Дания ҷойгир аст, соли 1836 олатҳои ҷамъкардае ки дар музей ҷойгир буд, ҷамъ карда ба 3 гурӯҳ тақсим мекунад ки гурӯҳи якум ин асри сангро дар бар мегирифт, гурӯҳи дуюм ин асри биринҷро дар бар мегирифт, гурӯҳи сеюм асри оҳан. аз ҳамин давра сар карда ҳамчун илми бостоншиносӣ олимони бостоншинос эътироф карданд ки ин шахс Томсен ном дорад ки нигаҳбони ҳамин музей буд. беҳтарин, саломат бошед. хуб, мегуфтед ки шумо чӣ гуна пай мебаред ки дар кадом як минтақаи кишварамон нигораҳо дар зири замин маҳфуз ҳастанд? умуман вақте ки мо мехоҳем ки як ноҳияро пурра омӯзем ки чӣ ёдгориҳо дар он нуҳуфта аст, мо ҳафриётҳои тадқиқотӣ ташкил мекунем ва як гурӯҳи бостоншинос моҳро муайян мекунем. мақсад мо моҳи гузашта дар Турсунзода будем. дар ин ҷо мо тӯли як моҳ бо ҳамроҳии бостоншиносони олмон якҷоя таҳқиқот гузаронидем. инчунин мо дар дигар ноҳияҳо таҳқиқот мегузаронем. таҳқиқот мо бо воситаи дидан ва суҳбат бо хонандагони мактаб, суҳбат бо муаллимони таърихи мактаб, суҳбат бо калонсолон мегузаронем. онҳо ҷойҳои таърихиро ба мо муайян мекунанд. ҳангоми таҳқиқот мо дар ҳамаи ноҳияҳои Тоҷикистон зиёданд сафолпораҳое ки дар рӯи замин пош хӯрдаанд. мо ин сафолпораҳоро ҷамъ мекунем ва ба давраҳои гуногун тааллуқ доранд. ҳангоми озмоиш мо давраҳоро муайян мекунем ва ба ҳамин мо харитаи бостонии ҳар як ноҳияро тартиб медиҳем. беҳтарин, мегуфтед ки бештар нигораҳо аз кадом манотиқи кишвар ёфт карда мешаванд? чӣ хеле ки гуфтем, тамоми ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таърихи бой дорад. қисми зиёди ноҳияҳо ҳоли пурра наомӯхтаем ва дар назар дорем ки як қисми ин ноҳияҳоро мо омӯзем ва харитаҳои бостонии онро ташкил диҳем. бештари корҳои ҳафриётӣ айни ҳол дар ҷануби Тоҷикистон гузаронида шуда истодааст ва дар тарафи шимоли Тоҷикистон инчунин омӯхта шуда истодааст. ман фикр мекунам агар дар куҷои Тоҷикистон ки мо наравем, аз он ҷо мо нигораҳои беҳтару қадимтар дарёфт мекунем. ва воқеан ҳам шумо дуруст қайд кардед ва ҳар нигоре ки шумо пайдо мекунед, ман фикр мекунам ки муайян кардани он ки ба кадом аср тааллуқ дорад ва давра ба давра ҷудо намудани ҳар яки онҳо хеле ҳам душвор аст ва нигоҳ накарда ба душвориҳо шумо бозам кӯшиш мекунед ки масалан дар самти муайян намудани давраи таърихи он шумо муваффақ бошед. хуб, ва суоли дигар ба шумо чунин аст ки касби бостоншиносӣ оё ба касби тангашиносӣ, мардумшиносӣ ё таърихшиносӣ ягон алоқамандӣ дорад ё ин ки на?
ولی این هر یک کسبی که هر یک علم بوستانشناسی، علم سیکشناسی، علم مردم شناسی، تاریخ شناسی، همه این به یکدیگر نمیتونند، برای که هر یک فن بوستانشناسی برای تاریخ یاری رسان است، فن مردم شناسی یاری رسان است، تنگه شناسی اینچنین یاری رسان است. البته ما هنگام حفریات از حفریات می شود وقتایی که تنگه ها دریافت میکنیم که این به ساحه تنگه شناسی تعلق دارد. ما متخصصان تنگه شناس رو دعوت میکنیم و با آنها صحبت میگذارونیم که همین تنگه به کدام دوره تعلق دارد. البته مردم شناسی هم به فن باستان شناسی تعلق دارد. تاریخ این جمع همین فن ها است که از این فن ها منشأ میگیرد. از فن باستانشناسی مثلا ما در یک جا اگر یک بازیافته رو که دریافت میکنیم، تاریخ همون ناحیه رو معین میکنیم، البته در تاریخ نوشته میشود، در تاریخ خلق تاجیک. یعنی هر کدام اینها وظیفه‌های مخصوصی خود را دارند و مردم رو میتوانند از این یا اون دوره تاریخی آگاه سازند. وقتی که باستانشناس هنگام کوفتوکوب نگاره رو پیدا مینماید و از کجا پی میبرد که این نگاره به کدام دوره علاقه‌مندی دارد؟ چخیلی که ما گفتیم در بالا، هر یک دوره برای خود یک وای دارد، مدنیت دارد که این عصر سنگ جداگانه، عصر برنج جداگانه سفال پرا دارد تا دوره ما آمده، دوره نوین، تاریخ نوین که هر یک دوره، مثلا دوره عصر برنج سفال های خود را دارد که از روی سفال ها اگر ما جایی که رفتیم سفال ها یافتیم، کوزه های نشکسته یافتیم، از روی همین کوزه ها اول معین میکنیم. بعد ما البته با یاردم تشخیص های لابراتوری که در خارج کشور گذرانیده می شود، از خاک استفاده میبریم، از خاکستر استفاده میبریم. سن سال همه یادگاری هایی که ما کاوش میگذرانیم معین میکنیم. از همه آسانترش ما از روی سفال ها معین میکنیم که این 1000 سال تاریخ دارد، 600 سال تاریخ دارد یا اینکه 4000 سال تاریخ دارد. از روی سفال ها معین کرده می شود. هنگامی کوفتوکوب این یا اون نگاره خود اکسپونات در کدام یک منطقه گوناگون جمهوری، شما از کدام اسباب های مخصوص استفاده می‌برید؟ آیا هستن همین گونه اسباب هایی که هنگام کوفتوکوب این یا اون نگاره شما استفاده برید؟ هستن اسباب هایی که ما وقتی که حفریات میگذرانیم یک 10 به 10 زمین رو میکنیم، میکشویم. هست اسباب هایی که اسباب های الکترونیکی که با واسطه اون هم تنها این اسباب ما رو برای آهن یافتن یاردم میکند یا که تنگه ها. اساساً بگیریم اسبابی که ما استفاده میبریم، اسبابی که باستانشناس استفاده میبرد، این همون تیشه است، همون بیلی است که ما کاوش میگذارانیم. ما را حاض اسباب کشف نشده است که خود کابد و خود دریافت کند. ما با واسطه همون بیل و تیشه و با واسطه همون اسباب هایی داریم که نازک کار میکنیم، با واسطه شتکه هایی که ما تازه میکنیم، همون آلاتی رو که یکم جایش آسیب ندیم. فقط هم هست هم اسباب هایی هست که رنگینی میگویند، روی زمین رو رنگین میکند. این اسباب ها رو هم ما میتونیم با واسطه باستانشناسان خارجی دسترس کنیم و آنها به ما معین میکنند که در همین یادگاری دیوارهایی هست چیزهایی که به زمان قدیم تعلق دارد. واقعا شما هنگام کوفتوکوب من فکر میکنم که با دقت هستید و کوشش میکنید که مثلا به همون نگاره‌ای که شما اون رو پیدا کردید آسیبی نرسد و فکر میکنم هنگام آسیب رسیدن اون علاقه از اعتبار ساخی دونسته میشود یا نه؟ نه، یکم چیزی که ما از روی زمین دریافت میکنیم یا که از حفریات دریافت میکنیم، این البته آورده میشود یا اینکه در خود همون ناحیه در آثارخانه ها گذاشته میشود. اگر ما یکم کوزه دریافت میکنیم که چند پاره شده است، میشود که از نو برقرار کنیم. برای همین ما ترمیم میکنیم رو،
ширеш мекунем, тармим мекунем ва ба осорхонаҳои ҳамун ноҳияе ки дар кадом ноҳияе ки мо меёбем инро дар ҳамун ноҳия мегузорем. хуб мегуфтед ки кадом фанҳо доираи васеъи ин касбро меӯзад ҳангоми таҳсилот дар мактабҳои миёна ё худ кадом як муассисаи олӣ? мо аз синфи 5 сар карда таърихи дунёи қадимро меомӯзем, баъдтар таърихи асри миёнагӣ, таърихи навинро меомӯзем дар мактабҳои миёна. Баъдтар дар донишгоҳҳо ҳаст фанҳое ки барои бостоншиносӣ ёрӣ мерасонад. Ин фани мардумшиносӣ аст ки дар боло гуфтем, фани тангашиносӣ аст ва курсҳое ҳаст махсус курси бостоншиносӣ ки инро дар донишгоҳ албатта ҳар касе ки мехоҳад мехонад ва соҳиби ҳуҷҷати бостоншиносӣ мешавад. ташаккури зиёд беҳтарин. Яъне аз гуфтаҳои шумо маълум аст ки дар мактаби миёна воқеан ҳам фанни таърих сутуни асосӣ барои масалан омӯхтани илми бостоншиносӣ аст. Саломат бошед. Хуб, соли дигари ман ба шумо чунин аст ки мегуфтед ки фаъолияти бостоншиносӣ имрӯзҳо дар ҷумҳурӣ чӣ гуна ба роҳ монда шудааст ва шумо дар кадом минтақаҳо нуқтаҳои махсуси худро доред? донишҷӯён айни ҳол дар донишкадаву донишгоҳҳо хонда истодаанд, соҳиби дипломам аллакай шудаанд, кору фаъолиятам низ карда истодаанд. Як нуқтаи бостоншиносӣ мо ки институти таърихро нигоҳ мекунад, дар Тегузак ном дар ноҳияи Данғара ҷойгир аст ва нуқтаи дигаре ки мо гуфтем дар шаҳри Туз ҷойгир аст. нуқтаи сеюм дар шаҳри Панҷакент ҷойгир аст. ин нуқтаҳо низ дар муайян кардани нигораҳои таърихӣ дар худи ҳамон минтақаҳо ман фикр мекунам ки фаъолияти худро хуб ба роҳ монданд ва чӣ гуна иттилоъ ба шумо омода мерасад аз он нуқтаҳо ки воқеан ҳам ҳамин гуна нигораҳоро оно пайдо карданд? нуқтаи фаъоле ки ба мо нигораҳоро хабар медиҳад, ин дар шаҳри Панҷакент ҷойгир аст ки дар он ҷо кормандони зиёд кор мекунанд, кормандони илмӣ, лаборантҳо, олотҳое ки дарёфт мекунанд, ҷойҳои таърихӣ, ёдгориҳое ки дарёфт мекунанд ба мо хабар мерасонанд. ба наздикии 5500 солагии саразми бостонро ман фикр мекунам ки ҳамагон таҷлил менамоем ва имрӯзҳо кадом паҳлӯҳои саразми бостонӣ кашф шуданд ва кадом паҳлӯҳое ҳастанд ки алҳол номуайян боқӣ монданд? ёдгории саразм яке аз қадимтарин ёдгориҳои таърихии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ки 5500 сол таърих дорад. ин ба асри биринҷ рост меояд. аз соли 1977 кору фаъолияти худро сар карданд, дар саразм ҳафриёдҳо гузаронинданд. роҳбари гурӯҳи бостоншиносони Абдуллоҷон Исоқӣ буд ва то ҳол ҳафриёдҳо ва ковишҳо, таҳқиқотҳо дар ин ёдгории қадим давом дорад. ҳудуди саразм зиёда аз 100 гектарро ташкил медиҳад. 17 гектари ҳамин мавриди омӯзиш қарор гирифтааст. ёдгории саразм ман фикр мекунам ки барои маданияти халқи тоҷик моро дар арсаи байналмилалӣ нишон медиҳад ва инчунин дар нақша доранд имсол як қатор ҳафриёдҳои навро кушоянд, боз ҳам олотҳо ва нигораҳои нав ба навро барои мардуми тоҷик ва хориҷ пешниҳод кунанд. ёдрас мешавем ки саразми бостонӣ диққати бештари сайёҳони дохил ва хориҷи кишварро ба худ ҷалб намудааст ва фикр мекунам ҳар нафар сайёҳе ки аз ин минтақаи таърихӣ тоҷикон дидан мекунад бозам бештар аз фарҳанги миллати тоҷик ва аз таърихи ин миллати коҳан хубтар воқиф хоҳад шуд. хуб, соли дигар ба шумо чунин аст ки корҳои аз навбарқарорсозӣ дар саразм то кадом андоза ба роҳ монда шудааст? корҳои аз нав барқароркунӣ соли ҷорӣ дар саразм аз баҳор сар шуд, то ҳол давом дода шуда истодааст. кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки то соли 2020 аз нав барқароркуниҳоро дар ин ёдгории таърихӣ ба итмом расонанд. шумо ки бостоншинос ҳастед, мехостем бифаҳмем ки ҳамкории шумо бо дигар бостоншиносони хориҷ аз кишвар чӣ гуна аст? Умуман табодули таҷриба карда мешавад ё не?
институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш бо давлатҳои хориҷа пурра ба роҳ монда шудааст. мо қариб ки бо зиёда аз 10 давлати ҷаҳон ҳамкориҳо дорем. Кишвари Олмон, бо кишвари Франсия, бо Япония, бо Хитой, бо Россия ва ғайраҳо ҳамкориҳо дорем ва инчунин моро ҳам даъват мекунанд ба кишвари худ ва таҷрибаҳо меомӯзем. албатта чӣ хеле ки дар боло гуфтем, бисёри ҳафриётҳои мо якҷоя гузаронида мешавад ва бо фикри якдигар як давраи таърихиро муайян мекунем, ташхисҳои лабораторӣ мегузаронем ки ин ҳамкориҳои моро бо давлатҳои хориҷа нишон медиҳад. саломат бошед. яъне шумо ҳамкориҳоро бо минтақаҳои дуру наздик хориҷ аз кишвар ба роҳ мондаед ва фикр мекунам ки бозам дар самти ошкор намудани дигар нигоҳие ки дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳуриямон маҳфуз ҳастанд хуб фаъолият хоҳед кард. дар тӯли 5 соли корияш аз минтақаҳои зиёди таърихии кишвар дида намуда, дар он ҷо корҳои илмиро ба роҳ мондааст. барои мисол ин наворҳо аз ҳамкориҳои муштараки тоҷикистон ва чин ки санаи 24 сентябри соли 2018 дар ёдгории замони кушонёни деҳаи Қашқа ҷамоати фирӯзаи ноҳияи Носири Хусрав доир гардида буд, шаҳодат медиҳад. суоли дигар ба шумо чунин аст ки муҳимияти илми бостоншиносӣ имрӯз дар ҷумҳуриямон чӣ гуна ба назар мерасад? илми бостоншиносӣ низ барои мардуми тоҷик муҳим аст, барое ки ҳар як ёдгорие ки кашф мешавад, давраҳои он кашф мешавад, сину соли ҳамин ёдгорӣ муайян мешавад. ин маданияти мардуми тоҷикро нишон медиҳад, қадим будани мардуми тоҷикро нишон медиҳад. барои ҳамин ман фикр мекунам илми бостоншиносӣ барои мардуми тоҷик яке аз илмҳои муҳим ба шумор меравад. саломат бошед. ва ин лаҳза ман фикр мекунам ки фурсати хеле ҳам хуби аст барои муаррифӣ намудани якчанд мутахассисони илми бостоншиносӣ, зеро фикр мекунам тамошобинон низ мехоҳанд аз олимони соҳаи мазкур бархурдор бошанд ва метавонед якчанд мутахассиси ин соҳаро шумо муаррифӣ кунед. мутахассиси тоҷик айни ҳол академик аст Юсуфшоҳ Яъқубов ки кору фаъолияти худро дар ин ҷода ба мардум нишон додааст. Александр Ранов аст, мутахассиси рус ки дар соҳаи асри санг кору фаъолияти худро кардааст ва ба мардуми тоҷик хизматҳо кардааст. бисёр ёдгориҳо, бисёр бошишгоҳҳои асри сангро дарёфт кардааст ва чандин китобҳо ва мақолаҳо ҳам навиштааст дар ин соҳа. Акладников аст ки он ҳам вобаста ба асри санг кор кардааст, зиёда аз 100 ёдгори бошишгоҳҳои асри сангро дарёфт кардааст. ба ғайр аз ин боз ҳаст мутахассисоне ки айни ҳол кору фаъолият доранд дар шӯъбаи бостоншиносӣ ва мо низ аз онҳо омӯхта истодаем, мутахассисони ҷавон. ягон донишгоҳ ё ки донишкадае ҳаст ки маҳз нозикҳои ин соҳаро омӯзад ва нафароне ки мехоҳанд дар оянда илми бостоншиносиро аз худ кунанд бояд ба куҷо муроҷиат кунанд ба андешаи шумо? айни ҳол дар тамоми мактабҳои ҷумҳурӣ барномае пешниҳод шудааст ки ин барномаи тестӣ аст. ҳар як хонанда метавонад касби худро бе ягон мушкилӣ интихоб кунад ва дар он ҷо сабт шудааст ки навиштаанд ки кадом донишгоҳ аст, кадом касбҳоро омӯхта мешавад. мо низ дар донишгоҳи миллӣ ҳаст шӯъбаи фанни археология ки дар он ҷо бостоншиносонро тайёр мекунанд ва инчунин дар донишгадаи Панҷакент ҳаст шӯъба ки мутахассиси бостоншинос тайёр мекунад ва худи хонанда метавонад, агар мехоҳад ки бостоншинос шавад, аз ҳамон барномаи тестӣ интихоб мекунад ва агар қувваташ расад, дохил мешавад, соҳиби касби бостоншиносӣ мешавад. беҳтарин, саломат бошед.
вақте ки ягон шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми корҳои хуҷагидорӣ аз манзили худ ин ё он ашёро пайдо мекунад ки он мансуб ба кадом як давраи таърихӣ аст, хуб ӯ вазифадор аст ки бояд ба куҷо муроҷиат кунад? албатта бисёри шахсон ба мо муроҷиат мекунанд ва бозёфтҳое дарёфт мекунанд, меоранд. Ин албатта бо шӯъбаи бостоншиносӣ тааллуқ дорад ва касе ки аз куҷое ки як сафол як кӯзае ки дарёфт мекунад, албатта ҷое ки дарёфт кард ба мо муҳим аст ки аз куҷо дарёфт кардааст ва ҳамун кӯзаро аввал ба шӯъбаи бостоншиносӣ биёрад. Баъдтар мо тавсия метиҳем ки аз кадом давра аст, синни солаш чӣ қадар аст ва баъд метавонад ки ба осорхонаҳо бурда диҳад, ба осорхонаи бостоншиносии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, куҷое ки мехоҳад метавонад дар ҳамонҷо бурда супорад. Саломат бошед. Беҳтарин ва мехостем аз шумо суоли дигареро карда бошем ки барои пешравии илми бостоншиносӣ ва пайдо намудани дигар минтақаҳои таърихии кишвар ва барои бозам муаррифӣ намудани Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ бо нигораҳои таърихӣ, бо бигем ки экспонатҳое ки метавонад давлату миллати тоҷикро муаррифӣ кунад, чӣ корҳоро бояд ба анҷом расонидан мумкин аст? Нақшаи асосии шӯъбаи бостоншиносӣ ҳамин аст ки мо бояд бештару бештар харитаҳои бостонии ҷумҳурии Тоҷикистонро муайян кунем ва айни ҳол зиёда аз 3000 ёдгориҳо арзи вуҷуд доранд, дарёфт кардаанд ва мо мехоҳем ки бештар қадимтару қадимтар ёдгориҳоеро дарёфт кунем. Масалан, ёдгориҳое ки ба давраи асри биринӣ тааллуқ дорад ва ман фикр мекунам ки ин гуна ёдгориҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон хело зиёд аст. Мо дар оянда нақша дорем ки аввал харитаҳои бостоншиносии ҳар як ноҳияро тартиб диҳем ва барои наслҳои ояндае ки ба ин корхона меоянд ва кору фаъолият мекунанд, барои онҳо як дастурамале бошад ки аз ин истифода кунанд. Бояд қайд кунем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 3000 ёдгориҳо ҳаст ки кашфи худро ёфтаанд ва бостоншиносон ба воситаи таҳқиқотҳо дарёфт кардаанд ва инчунин мо мехоҳем ки боз ҳам ёдгориҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар зери хок нуҳуфтаанд, кашф нашудаанд ва мо мехоҳем ки боз ҳам ин ёдгориҳоро зиёдтар гардонем. ва дар охир ба тамошобинони шабакаи Баҳористон, махсусан ба нафароне ки дар оянда илми бостоншиносиро интихоб менамоянд, чӣ тавсияҳо медиҳед? Умуман ҳар як шахс ҳар як касберо ки интихоб мекунад, аввал дар бораи ҳамун касб фикр мекунад, паҳлӯҳои ин касбро фикр мекунад ва тавсияи ман ҳамин аст барои касоне ки мехоҳанд бостоншинос шаванд, аз паҳлӯҳои касби бостоншиносӣ бохабар шаванд ва агар мехоҳанд касби бостоншиносӣ касби хеле хуб аст. Баъзе мавридҳо мешавад ки мо дар рӯи хок мешинем, бо шоткаҳо кор мекунем, дар оянда метавонанд ки биёянд дар ин соҳа кору фаъолият кунанд. Ташаккури зиёд барои чунин як суҳбати ҷолиб ва воқеан маълумотҳои ҷолибро ба самимон ва тамошобинон пешниҳод намудед. Ман бовар дорам ки касби бостоншиносӣ яке аз касбҳои ҷолиб аст ва дар оянда ҳар нафаре ки мехоҳад ин касбро интихоб бикунад, аз суҳбатишон бозам як ҷаҳон маълумотро ба худ гирифт. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои он ки даъвати моро пазируфтед ва ба барномаи мо меҳмон шудед. тамошобинони азиз, ин буд барномаи навбатии касби ман ва ёдорас мешавам ки қаҳрамони барномаи навбатии мо буданд мутахассиси илми бостоншиносӣ Абдулло Шарипов. инҷо барномаи навбатии мо ба анҷом мерасад ва агар мехоҳед доир ба касбҳои гуногун ба худ маълумот гиред, пас пайваста шабакаи Баҳористонро пайгир бошед. То барномаи навбатӣ тансиҳат ва сарбаланд бошед. хайр.